бинандаи азиз, мо имрӯз суҳбат дорем бо ягона зан ки дар кишварамон бонки тиҷоратиро раҳбарӣ менамоянд. Ин бонк бо муттаҳидшавии Ташкилоти амонатии қарзии хурди Арванд ва Ҷамъияти саҳомии пӯшидаи АкссесБонк Тоҷикистон пайдо шудааст. ҳамсуҳбати ман Шоира Музаффаровна Содиқова мебошанд. хушомадед ба барномаи мо. Содиқова Шоира Музаффаровна соли 1979 дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. ӯ хатм кардаи филиали хуҷандии донишгоҳи технологии Тоҷикистон ва донишгоҳи Миннесотаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад. Шоира Музаффаровна раиси Ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бонки Арванд мебошад. дорандаи ҷоизаи бонуфузи байналмилалии зан дар тиҷорат 2014 барои мусоидат ба баробарии гендерӣ дар муассисаи молиявӣ ва саҳми назаррас дар рушди бахши молиявии Тоҷикистон инчунин ғолиби ҷоизаи беҳтарин соҳибкори соли 2019 мебошад. Шоира Бону, бигӯед ки оё дар Тоҷикистон зан-роҳбар будан осон аст ё мушкил аст? ба фикри ман роҳбар будан мушкил аст ва ин на фақат аз ҷинси роҳбар вобастагӣ дорад ё аз мамлакате ки дар онҷо ин одам кор мекунад ё фаъолият мебарад. умуман роҳбар шудан кори осон нест. ин як меҳнатеро талаб мекунад ва пеш аз ҳама донистани психологияи одамро ё донистани инструментҳое ки бояд роҳбар истифода барад дар кораш, аз ҳаминам вобастагӣ дорад. бисёр вақт мепурсанд ки дар соҳаи молиявӣ роҳбар шудан ин ҳам як чизи муайян, як мушкилиҳои худро дорад, барои он ки ту на фақат роҳбарӣ, балки боз як соҳаи, яке аз мушкилтарин гуфтан мумкин соҳаи молиявӣ ки нюансҳои бисёрро дорад, бояд онро хуб донӣ ва аз ҷиҳати қонунгузориву аз ҷиҳати дастурамалҳое ки ҳастанд, масалан аз тарафи бонки миллии Тоҷикистон талаботҳо хеле зиёданд, барое ки як масъулияти калон доранд бонкҳо ва ба ғайр аз зан будан, ба ғайр аз роҳбар будан, дар Тоҷикистон кор кардан, ба фикри ман масъулияту эҳдодории бисёртаринаш именно соҳаи молиявӣ ба кор карданаш меҳри ҳамин ҳисобу китоб, меҳри ҳамин молия ба дили шумо ҷой шуд? вақте ки ман хурд будам, вақте ки оиди дар оянда ки шудани ман суҳбат мешуд дар хона, модари ман духтур мебошанд ва ё дар бисёр поликлиникаву дар бисёр ҷойҳо кор кардагӣ ва дар бисёр вақт ё муовини сардухтур ё сардухтур буданд, яъне ки як масъулияти баланд. падарам дар шӯъбаи корҳои дохилӣ роҳбарӣ мекарданд. дар ҳар гуна шаҳру ноҳия аз ин шаҳр ба ин шаҳр мегаштем. он кас ҳам масъулияти коришон баланд буд. вақте ки савол шуд ки ман бояд кӣ шавам, модарам гуфтанд ки духтур не, падарам гуфтанд ки ҳуқуқшиносу ин тараф меам не. хай боз чӣ мемонад, иқтисодчӣ? дар фикри ҳамин будам ки иқтисодиёт, менеҷмент як чизи нав буд дар мои давраҳо, чизи чӣ гӯям, Тоҷикистон дар як марҳилаи дигаршавии иқтисодиёт буд ва дар он ҷоҳое ки навгонӣ бисёр аст, шабқовар аст. ман мехостам ки дар як соҳае кор кунам ки дигаргунӣ карда тавонему як чизе ки баъд аз мо гӯем ки як чӣ монад ки одамон дар ёдашон монад. дар кори худатон чӣ бештар ба шумо маъқул аст дар фаъолияте ки пеш мебаред? кор бо одамон, бо ҳамкоронам. кори ман бисёртар бо одамон аст, яъне ки ва умуман соҳаи мо, ресурси асосии мо ин кормандон. пас низое ки дар байни коргарон пайдо мешавад, бе ин чиз намешавад. шумо ҳамчун роҳбар инро чӣ хел ҳал мекунед? ин ҳам аз бисёр чиз вобаста аст, аз ҳолати ҳодисае ки шуда истодааст вобастагии калон дорад. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки роҳбар набояд байни ду одам даромада масалан низоро ҳаракат кунад ки паст кунад ё бартараф кунад. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки роҳбар бояд фикри худашро гӯяд. дар
низое ки байни кормандон мешавад даст бисёр вақт ба фикрам дар 80% ин хел ҳодисаҳо айбдор ду тараф мебошанд ва албатта ҳар як тараф фикру ваи худашро дорад. онҳоро бояд пурра гӯш карда роҳбар фикри худашро гӯяд ки чӣ бояд кард. боварии мардуми мо ба бонкҳо на он қадар қавӣ аст. ташкилоти шумо дар ин самт чӣ корҳо кардааст ё чӣ кор карда истодааст ки боварии мардум ба бонкҳо баргардад? медонед вақте ки ман дар фейсбук ё дар дигар сомонаҳо мехонам ки мардум мегӯянд пулро дар бонк намонед, барое ки инаш барҳам хӯрд, инаш рафт, тарихан чандин маротиба ҳамин хел шуда истодааст. ман як фикр бар хаёлам мебиёяд ки масалан шумо мебиёед ягон мағоза, шумо бояд хизматрасонии мағоза маъқул нашуд ё мумкин ки пули ки шумо баргардонда бояд тиян камтар додан ё ягон фиреб кардан. шумо аз пагоҳ ягон мағоза намерам намегӯед ку шумо бояд все равно ягон мағозаи дигарро интихоб кунед, бояд аҳамият диҳед, мумкин ки бояд оиди хизматрасонӣ ягон сухан кунед, баъд равед. лекин барои чӣ ки нисбати бонкҳо мехе қарор мардум мекунанд ки агар якташ ганда бошад яъне ҳамаш ҳамин хел аст. ҳар яки мо бонки алоҳида албатта ҳаракат мекунем ки сифатноки хизматрасониро баланд кунем, ҳаракат мекунем ки устувории молиявиро баланд кунем. албатта маърифатнокии молиявии аҳолии Тоҷикистон бояд то он дараҷае бошад ки бонкро аз бонк фарқ карда тонанд. ҳар якта бонк сомонаи худро дорад, ҳар якта бонк таърихи худро дорад. дар сомонаи бонки миллии Тоҷикистон маълумоти оиди ҳамаи бонкҳо ҳаст. онҳоро бисёртар маълумот гирифта баъд интихоб кардан дар кор. ва албатта мо ҳам шумо гуфтед мо чӣ кор мекунем, ҳаракат мекунем ки он фикру ақидае ки мизоҷон оиди мо доранд пеш аз ҳама хоҳиши онҳоро иҷро карда тавонем ва нишон диҳем ки мо шарики ки мувофиқи хоҳиши мизоҷ кор карда метавонад ва ӯҳдадории худро иҷро карда метавонад. бале, яъне ки бонкҳо пеш аз ҳама бояд шаффоф бошанд ва эътимоди худро ба мардум нишон диҳанд. дар фаъолияти кории шумо бо кадом мақомот бояд дӯстӣ кард ё бояд бо ягон шахси алоҳидае дӯстӣ кард? Не, ба фикри ман дар коргузорӣ дӯстӣ кардан умуман мумкин нест. барое ки вақте ки ту дӯст ҳастӣ нигоҳи ту нисбати ин одам дигар аст ва интизориҳое ки аз дӯст дорӣ умуман дигаранд. он чизе ки қонун талаб мекунад онро иҷро карда тавонӣ, агар дӯст шуданам лозим нест. яъне корро бояд пеш бурд. дар кишвари мо чорабиниҳо хеле зиёд ҳастанд ва мегӯянд ки вақте ки роҳбарият ба ягон минтақа мераванд, ташкилотҳои тиҷоратиро мегӯянд барои ягон чорабинӣ саҳмгузорӣ кунанд. оё чунин муроҷиатҳо барои ҳамин хароҷотҳоро кардан ба ташкилоти шумо буд ва то кадом андоза чунин саҳмгузориҳо барои рушди бонки шумо ё рушди ташкилоти шумо мусоидат кардааст? ман фикр мекунам ки мо дар ба ғайр аз бонк будан, ба ғайр аз сокини Тоҷикистон будан як нақши муайянеро дар ҷамъият боз мекунем. албатта мехоҳем ки гирду атрофи мо хушрӯй бошад, тоза бошад, гулҳо бошанд. ва вақте ки масалан ба мо пешниҳод мекунанд ки меҳмоно мебиёянд ҳаминҷаро хушрӯй кунем ё гул шинонем ё ягон чӣ кунем, ин чиз ба фикри ман барои худамонам нағз аст. агар оиди маблағ гап занем, мо андозсупурандаи калонтарин ҳисоб меравем дар сӯхт. ба фикри ман он чизе ки мо дар вақташ андозҳоро ҳамашро пурра месупурем аллакай басанда аст. дар як суҳбататон шумо гуфтед ки вақте ки зан аз коргоҳ ба хона меравад бояд рутбаи худро яксо гузорад. яъне чӣ? барои ҳамин чизро ман дар назар доштам ки кор ин кор аст. хона ин тамоман аураи дигарро дорад. тамоман бояд одам якумаш ин ки аз он проблемое ки кор ва аз душвориҳое ки аст, рӯзе ки дар кор мегузаронед, аз он истироҳат кунед,
ва барои худатон ментально хел чиз шавад ки аз дар хона ба дар омадам тамом. Он чизе ки корба буд рӯзи дароз чизое ки шуда буданд аз ёд барорем. Дар паси дар мемонад. Да, бояд дар паси дар бемонад, барое ки бо фарзандам ман пеш аз ҳама модарам, бо шавҳарам ман зан. Барои фарзанд фарқ надорад ки шумо роҳбар ҳастед ё не. Роҳбарӣ худ як масъулияти мушкил аст. Мушкил ба он маъно ки чихе ки гуфтед бо одамони бисёре кор мекунӣ, ҳар як нафар хислати худро дорад. Пас аз ҳамин рӯзи корӣ барои фарзандону барои шавҳар, барои аҳли оила нерӯ, қувва ва асабатон мерасад ё не? Мерасад. Мумкин ки ин як чиз чихе гӯям баъзе хислатҳое ки мо дорем мумкин генетически омада бошад. Бисёр ба ман мегӯянд ки шумо ба падаратон монанд. Падари манам он чизи корҳои мушкилое ки доштанд дар вақти кор, масъулияташон баланд буд. Шӯъбаи корҳои дохили худатон медонед чӣ хел чизо шуда метавонист. Мо ягон бор оиди кори ва ё ягон чиз шунавидагӣ нестем ва намедонистем ки оё имрӯз рӯзашон нақс гузашт ё не. Мумкин баъзе хислатҳои дар ман дошта табиатӣ бошанд. Табиатан аз падар гузашта. Ва ин чиз масалан аз тарафи кормандонам ман шунавидагӣ ки ва ё метавонанд ба осонӣ омада оиди ягон ҳодиса ё душворӣ ба осонӣ гуфта тавонанд, барое ки медонанд ки ман ба воима намефаром. Ман мегӯям майнаш проблема ҳал мешад, ҳал мекунем, ҳеҷ гап надорад. Ҳамин чизро дида ва ё гӯям дар хона чӣ? Дар хона ягон мушкилот ба миён ояд, он мушкилотро ҳам шумо ҳал мекунед ё ки ба зиммаи шавҳаратон мегузоред? Ман аз қарорқабулкунӣ дар кор монда мешавам. Як мард омадааст назди духтур, стресси баланд. Духтур пурсидааст ки аз куҷо шумо хел стрессатон баланд то ҳатто ки саломатитон ба таъсир кардааст, шумо куҷо ба кор мекунед ё оиди зиндагитон гуфта диҳед? Ва мард мегуфтааст ки корам вазнин. Куҷо ба кор мекунед? Ягон мансаби баланд доред ё чӣ? Ман кор мекунам фабрикаи себҳовам. Хайр, чӣ кор мекунед ки хел душворӣ чӣ дорад? Ягон чизи вазнин намебардоред ё не? Не, ман қарор қабул мекунам. Оиди чӣ? Оё ин себ хуб аст ё не? Оиди ҳамин чиз ман бояд ҳар рӯз қарор қабул кунам. Яъне ки садҳо 150 маротиба ин одам бояд қарор қабул кунад ва аз ин стресси бисёр аст, барое ки масъулияташам баланд аст. Барои ҳамин ман дар хона ҳаракат мекунам ки қарор қабул накунам. Шоира бону, мехостам бо шумо дар бораи муносибати хуштоману келин суҳбат кунам ва нигоҳи шуморо бифаҳмам ки вақте ки ҷавонон хонадор шуданд, чунин ақидаҳо ҳаст ки келин бояд 1-2 сол дар зери дасти хуштоманд кор кунад, равиши хуштомандро, шишту хести хуштомандро ёд гирад. Баъзеҳо мегӯянд ки ин чиз лозим нест, ҷавонон ки хонадор шуданд онҳоро бояд ба ҳоли худ гузошт, хонаашонро алоҳида кард то ин ки онҳо зиндагии худро пеш баранд. Ақидаи шумо чӣ гуна аст дар ин бора? ба фикри ман дар ин ҷо як чизи универсалӣ гуфтан мумкин нест. Ҳар якта оила хислати худашро дорад, анъанаи худашро дорад. Масалан мо медонем ки ошро 1001 хел пухта мешавад. Дар оилаи мо дигар хел мепазанд, дар оилаи шумо дигар хел мепазанд. Оиди он ақидае ки масалан 1-2 сол келин бо хуштоманаш зиндагӣ кунаду ёд гирад, ба фикрам инам чизи нағз аст, барое ки шавҳараш бо ҳамин чиз калон шудагӣ, одат кардагӣ, яъне келин ба осон мешавад ки бо шавҳараш дар оянда ҳамроҳ зиндагӣ кунад, барое ки модари шавҳараш нишон медиҳад ки чӣ хел ошро пухтан дар кор ё чӣ хел ин ё он корро кардан дар кор. Оила бо оила чӣ қадар монанд бошад, ҳамин қадар осон мешавад барои навҷавонон. Чӣ хел ки ман гуфтам, ҳар якта оила анъанаи худро дорад, ҳар якта оила тарзи муомилаи худро дорад. Як чизе ки дар як оила
қобили қабул аст, дар дигар оила қобили қабул нест ва вақте ки падару модарон оиди ҳамроҳшавии фарзандонашон қарор қабул мекунанд, пеш аз ҳама бояд ҳаракат кунанд ки чӣ қадар бо якдигар монанд бошанд, ҳамин қадар осон мешавад барои навҷавонон. мо ҳамроҳи шавҳарам 19 сол инҷониб ҳамроҳ ҳастем ва чихе ки гуфтам, оилаи мо монанд буд ба якдигараш. хуштомани ман дар вазифаҳои масъулияташ баланд кор кардагӣ, барои шавҳари ман зан, модар ки кор мекунанд ва мансаби масъулияташ баландро дорад, як чизи муқаррар аст. барои ҳамин фикр мекунам ки дар ин ҷода барои ман бахт баландӣ кард ки ба оилае фаромадам ки ба оилаи мо монанд аст. падаратон намехостанд ки шумо ҳуқуқшинос шавед, модаратон намехостанд ки шумо духтур шавед. оё шумо мехоҳед ки ягон нафар аз фарзандонатон соҳаи шуморо гирад, ихтисоси шуморо гирад? Не, ман фикр мекунам ки фарзандон бояд худашон қарор қабул кунанд ва пеш аз ҳама чӣ ба онҳо хуш меояд, кадом намуди кор ба онҳо хуш меояд. вақте ки масалан довуталабон мебиёянд ба кор дар бонк, ман аввал мегӯям ки дар бонкдорӣ ду намуди кор аст, ё бо одамон ё бо ҳуҷҷатгузорӣ. характеру хислати одам бояд ё инаш ба мувофиқат кунад ё инаш ба, ё ин ки шумо масалан аз инаш баҳра мегиреду хурсандона кор ба мебиёед, барое ки медонед ки бо ҳуҷҷат кор мекунед, масалан ҳисоб китоб мекунед сари компютер ба, ё аз муомила бо одамон. барои ҳамин ман фикр мекунам ки фарзандон албатта ба он намуди коре ки бисёртар ба оилаи хуш меояд бояд дар он кор кунанд. ҳар кас бояд худаш интихоб кунад. ҳар кас бояд худаш интихоб, агар тавонад. албатта падару модар метавонанд як маълумотро диҳанд ё направление диҳанд, лекин қарор бояд аз тарафи фарзанд. мегӯянд ки паси ҳар як марди муваффақ зане истодааст. паси зани муваффақ чӣ? оилааш, на фақат мард. барое ки дастгирии хуштоманд, дастгирии падару модар, оиди фарзандон. ман 3 фарзанд дорам. дар ҳар як декрет 40 рӯз будам, ба фикрам на зиёда аз ин. албатта вақте ки кӯдаки майда аст хонаба, дастгирии якчанд нафар одам лозим аст. бале, дар ин вақтҳое ки шумо кӯдаки 40 рӯзаро монда ба кор мебаромадед, шавҳар ҳам дастгирӣ мекарданд шуморо? Да, албатта. метавонед шавҳаратонро бо як ҷумла муаррифӣ кунед? кистанд он кас барои шумо? барои ман кӯҳ. чихе мегӯянд қафои кӯҳ ба шумо спокойно метавонед бо оромӣ, ҳама вақт донед ки вай кас ҳастанд, ҳама вақт донед ки вай кас дастгирӣ мекунанд, ором мебошед ва ба пеш меравед натарсида. олиҷаноб, нерӯи зани тоҷик дар чӣ аст ба иқидаи шумо? пуртоқат будан. ман дар вақти фаъолияти мо дар бонк ва аз ин пеш ҳамчун ташкилоти маблағгузории хурд бо бисёр занҳо кор мекунем ва ба як хулосае омадам ки занҳои мо пуртоқатанд, душвории бисёр мебинанд дар фаъолияти соҳибкорӣ. пеш аз ҳама ин чиз барои онҳо осон нест. афсӯс ки имрӯз зан соҳибкор мешавад дар Тоҷикистон на барои он ки оиди ин чиз орзу карда буд, аз рӯи маҷбурӣ. ё ҳамихел ҳолатҳо мешаванд ки шавҳараш Россия рафт, баргашта наомад, зан соҳибкор мешавад, ё ҳамихел мешавад бояд ки як маблағи муайян кор кунад ва аз дигар кор меравад соҳибкорӣ. душвории бисёрро мебинам, барое ки соҳибкор шудан барои ин на дар мактаб, на дар донишгоҳ ҳеҷ касро тайёр намекунад. дар соҳибкорӣ бисёр муаммою бисёр масъалаҳои нав мешаванд ки барои занҳо якум бор ва ё рӯбарӯ мешаванд ва бояд худашон ҳал кунанд. ва ин хислат ҳаст дар занҳои мо. пуртоқат будан ва чӣ гӯям,
оптимист монданд, рӯй афтода нашуданд, аз душворӣ бо ғалтида хеста кору фаъолиятро давом дода зиндагиро пеш бурданд. барои чӣ ман бо баробари мардҳо бештар ба занҳо фикр мекунам ки ёрдам бояд дод ва ин чиз хеле дар бонкдорӣ бо статистика тасдиқ шудааст ки занҳо ӯҳдадориро беҳтар иҷро мекунанд, умуман ӯҳдадории қарзиро масалан, барои он ки ва ё нисбати ин ҷиддитар аҳамият метиҳанд, ба хаф намераванд ва даромаде ки мегиранд пеш аз ҳама дар оила сарф мекунанд барои фарзандон, барои оилаи худашон. барои ҳамин барои ман занҳои соҳибкор қаҳрамон ҳастанд. аз гуфтаҳои шумо метавон ба чунин хулоса омад ки бонки Арванд бештар бо занҳо кор мекунад. вақте ки мо фаъолиятро сар кардем соли 2002 мо ташкилоти ҷамъияти будем аввал дар лоиҳа кор мекардем, қарздиҳӣ махсусан барои занҳо буд. қарзҳои майда бо тарзи гурӯҳӣ мегӯянд, вақте ки як гурӯҳ одамон ба якдигар гаравдеҳ мешаванд ва қарзро гирифта метавонанд, бовар кунед қарзҳои якумини мо 200 сомонӣ буданд ва занҳое ки соҳибкориро нав сар карданд дар бозор, мумкин ки як ҷои майда як дошта бошанду фаъолияташонро сар карда истода бошанд, вай давраон ҳама хел буд. соҳибкорон занҳо нав корро сар мекарданд ва бонкҳо намехостанд ба онҳо кор карданд. маблағ хеле хурд, гарам надоранд, мумкин ки таҷрибаи соҳибкорӣ надоранд. барои ҳамин ташкилоти мо бар ин ташкилотҳо ҳаракат мекардем ҳамин хел занҳоро дастгирӣ кунем ва сол то сол онҳо доираи фаъолияташонро зиёд мекарданд, маблағҳои зиёдро мегирифтанд. ба фикрам як 4-5 соли аввал 80% мизоҷони мо занҳо буданд ва вақте ки мо аллакай офисҳои навро мекушодем берун аз шаҳр, дар он ҷо мардҳо бисёр шуданд, барое ки хоҷагии қишлоқ, молпарварӣ, намуди фаъолиятамон ки васеъ шуд, мардҳо бисёртар шуданд. ҳозир 42% мизоҷони мо қарзгирон занҳо ҳастанд, барое ки намуди соҳибкорӣ фаъолияте ки мо ба он қарз медиҳем дигаргун шуд, бисёр шуд, васеъ шуд ва дар аллакай дар ин ҷо соҳибкорон мардҳо бисёртаранд. албатта киҳоро рақибони худ меҳисобед дар бозор ва умуман рақобатро мепазиред ё не? албатта рақибони мо он ташкилотҳое ҳастанд ки ташкилотҳои қарзие ки хизматрасонии онҳо ба мо монанд аст. мо масалан баробар сар карда будем, хай 1 сол 2 сол фарқ дошта бошем бо ташкилоти қарзии имон Internews-ро, бо ташкилоти қарзии хумо финка ва чаро онҳо рақиби мо ҳастанд? барои он ки намуди хизматрасонии мо монанд аст. онҳо ҳам дар доираи лоиҳаи муайян кушода шуда буданд ва онҳо ҳам рисолати мо монанд буд. яъне дастгирии занҳо соҳибкорон, дастгирии соҳибкороне ки берун аз шаҳр фаъолият мебаранд ва вақте ки хизматрасонии ту монанд аст, албатта бояд рақиб бошед. чаро ман фикр мекунам ки рақибон бояд бошанд дар бозор? барои он ки ин аз ташкилот онро талаб мекунад ки дар бораи худ кор кунад ва бештар кунад, беҳтар кунад коргузориро, фаъолиятро, намуди хизматрасониро васеъ кунад. чӣ хелосҳо мегӯянд не расслабляться. бале рақобати солим фақат барои пешравии кор аст. агар дар мақомоти давлатӣ имконияти интихоби вазифае пеш ояд, шумо кадом вазифаро интихоб мекардед? ман намехоҳам дар мақомоти давлатӣ кор кунам, барои он ки дар бахши хусусӣ натиҷаи кори шумо аз қарорҳову меҳнати худатон вобастагӣ дорад. дар мақомоти давлатӣ шумо бояд бештар оиди коргузориву оиди фаъолияти дигар кас ҷавобгар бояд бошед, на фақат аз фаъолияти худатон. барои ҳамин ман фикр намекунам ки ман бештар мустақил ҳастед шумо. ман худамро дар мақомоти давлатӣ
бай карда дидан наметавонам. наметавонед. Шоира бонум, ба шумо муваффақият мехоҳем ва сипос барои як суҳбат. раҳмат. Ташаккур.